салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 3 август ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Хонаводае дар ноҳияи шаҳри Тус мегӯяд ҷасади фарзанди 20-солаи онҳоро ки дар артиш хизмат мекард бо нишонаи тири туфанг дар ноҳияи сараш ба хона оварданд. Нуралӣ Ҳайдаров ба гуфтаи аҳли хонаводааш 1.5 соли охир дар нирӯҳои марзбонии қисми ҳарбие дар Ишкошим хизмат мекард ва вақте ҷасадро овардан расман гуфтанд ки писари онҳо дар об ғарқ шудааст, вале ин изҳорот хонаводаи сарбозро қонеъ накард. Онҳо бовар доранд ки писари онҳо қурбони хушунат шудааст. ҷасадро ба хок супурдаанд. раиси ноҳияи шаҳри Тус мегӯяд барои изҳори ҳамдардӣ ба хонаводаи Ҳайдаров рафтааст, вале барои онҳо ҳам ҳанӯз маълум нест ки сабаби ҳалокати сарбоз чист. матбуоти тоҷик моҳҳои июн ва июли соли ҷорӣ дар бораи ирсоли 5 ҷасади сарбозон ба хонаводаҳояшон хабар дод. дар ҳар ҳолат сабаби марг мухталиф будааст. дар Тоҷикистон қурби доллари амрикоӣ дубора боло рафт ва имрӯз $1 амалан бо қимати 6 сомониву 67 то 69 дирам фурӯхта мешуд. ин дар ҳоле аст ки расман дар эълони саррофиҳо қурби $1 6 сомониву 52 то 54 дирам арзиш дошт. масъулини бонки миллии Тоҷикистон мегӯянд ки сабаби ин дар пастшавии якбораи қурби рубли русӣ дар нисбати доллари амрикоӣ мебошад ки дар навбати худ ба хотири поинравии нархи нафт дар ҷаҳон дар моҳҳои охир ба амал омадааст. дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ қурби доллар якбора боло рафта аз 5 сомониву 80 дирам то ба 6 сомониву 50 ва ҳатто 6 сомониву 80 дирам баробар шуда буд. баъди ин дар моҳи май раҳбарияти бонки миллӣ ба истеъфо фиристода шуд ва тими нав ки сари кор омад муваффақ шуд ки қурби долларро ба назм дарорад. ахиран 50 нафар аз собиқадорони ҷанги Афғонистон аз вилояти Бодканди Қирғизистон барои ширкат дар маросими посихотири ҳамхизматони худ дар Тоҷикистон ба шаҳри Исфара омаданд. маросими гулгузорӣ дар назди пайкараи сарбози интернационалист ё ҷанговари нирӯҳои шӯравии ширкатдори ҷанг дар Афғонистон баргузор шуд. аз замони берун шудани нирӯҳои шӯравӣ аз хоки Афғонистон 26 сол гузашт ва аз он замон то имрӯз анҷумани сарбозони интернационалист, низомиёни собиқе ки дар ҷанги Афғонистон дар артиши шӯравӣ хизмат кардаанд, ҳар сари чанд ҷамъ меоянд ва хотири гузаштаҳоро ёд мекунанд. тоҷикистониёни собиқадори ҷанги Афғонистон моҳи феврал дар чунин як маросиме дар Бодканд иштирок карданд. дар ҳамоише ки дар вилояти Суғд баргузор шуд, ҷанговарони собиқи қирғизу тоҷик сокинони ҳар ду тарафи марзро ба сулҳу ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамзистии бидуни хушунат даъват карданд. масъулини вазорати беҳдошти Тоҷикистон мегӯянд вазир Нусратулло Салимзода ба Олмон на бо ҳадафи табобат, балки бо як барномаи корӣ сафар кардааст. Фотима Ғоибова, сухангӯи вазорати беҳдошт, рӯзи 3 август сару садоҳо дар бораи бо ҳадафи табобат ба Олмон рафтани Салимзодаро рад кард ва гуфт: ҳафтаи гузашта буд вазир касал шуданд дар Тоҷикистон хобудан дар рӯзам штаги набуданд дар миргарадо хобудан ой сафари хизматидам сафари кори ва ду муайян бошид бояд раванд. ҳафтаи гузашта баъзе нашрияҳо хабаре пахш карданд ки вазири беҳдошт бо ҳадафи муолиҷа ба Олмон рафтааст ва дафъатан ин хабар мавриди баҳс дар шабакаҳои иҷтимоӣ қарор гирифт. мунаққидон навиштанд вақте вазири беҳдошт ба табибони ватанӣ эътимод надораду дар хориҷа муолиҷа мешавад, мардуми оддӣ чӣ кор кунад? дар аксар мактабҳои ҳамагонии Тоҷикистон шуруъ аз ҳафтаи ҷорӣ дарсҳои омодагӣ ба мактаб барои атфоли синфи 1 шуруъ мешавад. ин нахустин ташаббусе ба ин мазмун аст ки ҳадафаш ба гуфтаи масъулини вазорати маорифи Тоҷикистон ба таҳсил омода кардани кӯдакони синфи 1 аст. дар вазорат мегӯянд сатҳи омодагии кӯдакони 7-солаи тоҷик ба мактаб ки аксарашон аслан бо таълимоти пеш аз мактабӣ фаро гирифта нашудаанд паст аст ва ин масъала боиси бо мушкил пешрафтани ҷараёни таҳсили онҳо дар моҳҳои аввали хониш мешавад. дарс аз 4 соати 8 сар мешавад то соати 12 чунки аз рӯи барномае ки вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон омода кардага аз рӯи барнома то соати 12:30 мо дарс мегузорем хонандагон. ва барои дидани шакли пурраи ин матлаб ва ҳамгузориши видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.